ҳоло сабабгори бемориҳои раг аз нодуруст истифода бурдани средствоҳо пайдо шуда истодааст. Яъне ки аз фериҳое ки барои табоқшӯӣ, барои посудашӯӣ истифода мебарем, аз ҳамон вай средствоҳо касали раг пайдо шуда истодааст. Не ки яна ҳамин салфетка, шумо метавонед ҳамин салфеткае гирифта экологически маҳсулоти экологӣ тар, яъне тоза, ҳамина мегирин бе ягон хел средство, мошти средство метавонед шӯен дегу табоқотона, ки чанд соло ин хизмат мекунад. Яъне ки бе ягон хел средство тоза мешудаги чиз, ягон хел бӯй намемонад. Ман ҳамина дидем, шир аст, ҳамин чиз бе вай мебравад. бе ягон хел капля тоза мешавад. Фақат аз ҳамин единствени ана ҳамин чизкати. Просто чудо продукт. Я очень люблю.